салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони азиз. Бародарон, дар навори имрӯза 10 мошини фурӯшӣ дорем ки мошинҳои Mercedes C ВАЗ 2106, ВАЗ 2114, Opel Vectra A ва дигар намуди мошинҳо ки ҳастанд ки бародарон дар комментария хоҳиш карда будам. Марҳамат бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор астед, дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ва касоне ки мошин, хона, замин ва чизҳои барои фурӯхтан дорад, метавонанд дар номбарои имо WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебурояд сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо бошад видеонаворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои мо бохабар шавед. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон падилиста кунед. раҳмат бародарон, барои дастгирӣ, барои лайк падилиста карданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо астед. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза рафтем. Mercedes-Benz сечка ҳастед бародаро. соли бароиш 1998, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.8. коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состаниш беҳтарин, 14 электропакет, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, 4 та баллони пачка, аккумуляторашам навай бародаро. мошин танҳо ҳуҷҷатош буд шудагӣ, тонировкаш боша 8 моҳа муҳлат дорад. ягон камбудӣ бародаро надорад. мошин находовай 100% кор мекунад, сарошона пур даркор шуда фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе, нақша 55 000 сомон мегӯяд. ягон харидори аниқ боша бародаро, бо камтар арзоншам мекунад. марҳамат, касоне ки харидор ҳастед, бародар рақамаш рӯи экранда ҳастад, занг занед, маълумотҳои дигарро аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. Mercedes-Benz соли бароиш 1998, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.8. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳолати беҳтарин даҳад бародаро. газу бензин кор мекунад, гази евро 4, кондитсионер дорад, кондитсионерашам 100% кор мекунад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нақша 60 000 сомон мегӯяд бародаро. ягон харидори аниқ бошад, бо камтар муомиларам дорад. марҳамат бародарон, касоне ки харидор ҳастед, рақамош рӯи экранда ҳастед, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон падилиста кунед. раҳмат бародаро, барои дастгириятон. Opel Vectra A соли бароиш 1995, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бародаро состаниш беҳтаринай, радной краскаш, салон тоза, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, нав ходовой ва мотор кардагиа бародаро. хулоса мошин ягон камбудӣ ва расхӯ надорад, танҳо мешинӣ ҳайл мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи ёвон, нақша 25 000 сомон мегӯяд, бо муомиларам дорад. марҳамат бародарон, мошини беҳтаринай. барои маълумоти пурра ва аниқтар ба рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумотҳои бештарро аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2115 соли бароиш 2004, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.5 инжекторай. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состоянии мошин беҳтарин, газу бензин кор мекунад, гази евро 4 задагиай, мотор 1.5 инжекторай. хулоса бародаро, мошин 100%, ягон камбудӣ ва расход надорад, 4 та баллони пачка дорад, фақат мешинӣ ҳайл мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри душанбе, нақша 23 000 сомон мегӯяд бародаро. ягон харидори аниқ боша омадаи пешбинӣ, бо муомиларам дорад. касоне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои бародар рӯи экранда ҳастад, имо WhatsApp дорад, занг занед, маълумотҳои бештарро аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2114 соли бароиш 2006, сӯзишворӣ газу бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.7. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состаниш беҳтарин,
родной краска, салон тоза, мотор, коробка ходовой камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 25 000 сомон мегӯяд, бо арзон мешавад, варианти Алишерам ҳастад. марҳамат бародарон, касоне ки харидори аниқ ҳастед, мегӯяд занг занед, беҳуда илтимос занг назанед. ВАЗ 2114 соли бароиши 2006 сӯзишворӣ газу бензин кузов хачибек объёмаш 1.6 коробка передачаи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега родной краскаш, салон тоза, мотор, коробка ходовой ҳамасоз, баллонош 80%, ягон расход ва камбудӣ надорад, танҳо мешинӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нақша 25 000 сомон мега бародаро, омада мега ай пешбинӣ бо муомиларам дорад. касоне ки харидор ҳастед, рақамаш рӯи экранда ҳаст, занг занед, маълумотҳои дигара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2106 соли бароиши 2000 сӯзишворӣ газу бензин кузов седан объёмаш 1.6 коробка передачаи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳолати беҳтарина бародаро, фавран сум дар кӯчида ба ҳамин хотир фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 10500 мега, харидори аниқ боша, арзон мешавад, варианти Алишерам ҳастад. марҳамат бародарон, касоне ки харидор ҳастед, рақамаш рӯи экранда ҳастад, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2106 соли бароиши 2001 сӯзишворӣ танҳо бензин кузов седан объёмаш 1.3 коробка передачаи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ягон камбудӣ надорад, танҳо мешинӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нақша 11 000 сомон мега бародаро. кадоме дар ки маҳқил ҳастед, рақамаш рӯи экранда ҳаст, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки мошин, хона, замин ва чизҳои барои фурӯхтан доред, метавонед дар номраи имо ва ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ВАЗ Нива соли бароиши 1978 сӯзишворӣ танҳо бензин кузов хачибек объёмаш 0.6 коробка передачаи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин на ходовой заводӣ мешавад, 100% кор мекунад, танҳо аккумулятор надошта бародаро, дигар ҳамаш состояниш хубай. қарор дорад дар ноҳияи Мастшо, нақша 10 000 сомон мега, бо арзонам мешавад. марҳамат бародаро, барои маълумоти пурра ва аниқтар ба рақамҳои рӯи экран буда занг занед, маълумотҳои бештара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ Нива соли бароиши 1985 сӯзишворӣ газу бензин кузов хачибек объёмаш 1.6 коробка передачаи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояни мошин на ходу, 100% кор мекунад, мотор, коробка ходовоиш ҳамаш бародаро соза, газу бензин кор мекунад, танҳо документҳош бучидаанд. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, нақша 15 000 сомон мега, харидори аниқ боша, бо мега арзоншам мекунем. касоне ки харидор ҳастед, рақамаш рӯи экранда ҳаст, занг занед, маълумотҳои дигара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед.
бародаро, ин ба 10 мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. ҳамин хел мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон поделиса кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ барои лайк поделиса карданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо аст. хайр то видеои оянда.